салом бинандаҳои меҳмони озодӣ аз радиои озодӣ. меҳмони мо ҳастанд имрӯз ҷониббек муродов, овозхони ҷавони тоҷик, ва имрӯз мо суҳбатро шурӯъ мекунем аз таронаи нави ҷониббек, ки бар пояи оҳанги Манижа Давлатова суруда шудааст. ҷониббек, нахуст мехостем дар мавриди таронаи нави шумо, ки бо оҳанги Манижа таҳия шудааст, мегуфтем. аввало салом алайкум ба ҳамаи мухлисон ва ба ҳамаи шахсоне ки ҳозир моро тамошо мекунанд дар сайти озодӣ. Оҳанги Манижаро тақрибан 1 сол пеш мо ин оҳангро тайёр карда будем. мо не Манижаву шоирабону шеъри шоираи Раимҷон аст. ва як рӯз ман гуфтам хай набошад як оҳанг барои ман эҷод кун, ки ман хонам барои ҳам мухлисони туву ман як дӯстӣ мешавад байни мухлисонамо ва ин як проекте ки як проекти дӯстона дар шоу-бизнес ва имрӯз бояд мо ҳам хеле дӯстона проектҳоро бисёр кунем, барое ки то мо санъаткорро байни худ якҷо шуда масалан аҳлона ҳамкорӣ накунем, мо санъати тоҷикро пеш бурда наметавонем. худи тарона аслан бо клип омода шудааст ё ли дар ҳозир? албатта дар нақша аст ки ба ӯ клипам сабт кунем, барое ки умуман мазмуни суруд дар бораи ҳамин камбағалию боию бояд дастгирӣ кунад. ҳар масалан одами бой бояд ҳатман дасти камбағалро бигирад. ин як мавзӯи иҷтимоӣ ва мавзӯи тарбиявӣ ба фикрам барои мухлисону барои умуман барои тамоми шунавандагон. имкон дорад ки ҳозир агар ҳамон таронаи ҷадиди худатона масалан 4 мисраша бо оҳанг хонед? яксу дар ин дунё касе бечорае мисли хасе ба эҳтиёҷи луқмае нигоҳи пур аз ҳавасе сӯи дигар бурдаи нон ба пеши саг беқадаре қиматтар аз одамие нозе саги пушти даре яксу дар ин дунё касе бечорае мисли хасе. шумо худатон Манижаро аз кай мешиносед ва бо Манижа аз кай дӯстӣ доштед ва имрӯз ки Манижа 10 сола мешавад ки пушти саҳна ҳаст, хабар доред ки ӯ чӣ ҳол дорад? албатта мо бо ҳамроҳи Манижа чанд сол пеш якҷо шинос будем. моро якум бор Зикриёлло Ҳакимов шинос карда буд, хеле ки онҳо якҷоя ҳамкорӣ мекарданд ва баъди он солҳо хам хеле дӯстӣ рафту омад. баъд аз байн чанд сол гузашт, хай рости гап намедидем якдигарро, ҳатто дар кӯчаҳои ҳам дар ягон ҷо намедидам масалан. лекин як вақт шуд ки ҳамин тасодуфан мегӯянд, ҳама хеле дар як тарабхона вақте барои нонхӯрӣ даромадем, ҳамҷо якдигария дидем, аз ҳамонҷа шурӯъ шуд хеле дӯстӣ, ҳамкорӣ, барое ки бисёр чизое ки дар ҳамин эҷодиёт аст якҷоя ҳамин фаҳмиши мо рост мебиёяд. барои ҳамин ки фақат ҳамин ҳамкорию фақат дӯстӣ бо ягон чи дигар набофанд мардум ки хеле. шумо як замон бо Шабнами Сурайё ҳам як дуэт доштед. ҳозир чӣ хел аст ҳамкории шумо бо Шабнам? албатта мо тақрибан 3 сол ҳамкорӣ мекардем якҷоя. бисёр рӯзҳои беҳтарин буд ва як вақте буд вақте ҳамин чӣ гум ҳам айни ҷавонӣ ҳам тамоман ҳамин вақтҳои беҳтарин, албатта лаҳзае ки аз хотир ҳеҷ вақт намебуронем. ҳозир мо албатта дӯсти бисёр хуб ҳастем, барое ки мо якҷоя нону намак хӯрдем. нону намаки ман ҳам хонаи онҳо бисёр ноннамак мехӯрдам ва он барои ҳамин мо ҳеҷ вақт наметавонем бо якдигар душман шавем ва мо оилавӣ дӯстӣ дорем. барои ҳамин ин дӯстии мо фикр мекунам то абад мемонад. ҷониббек, барои бинанда ва шунавандаи радиои озодӣ ягон гуфтане доред? албатта ба ҳама тамоми хушиҳои зиндагиро орзу мекунам, саломатӣ ва кисотон пур аз пул бошад, ҳамеша коротон пеш ба барор бошад ва худованд ҳамеша нигаҳбони шумо бошад. ман ҳамеша барои ватанам, барои халқам, барои мухлисонам хизмат мекунам. зинда бошед. раҳмати калом.